маҷмӯаи истиқоматии баландошонаи хуштарҳу замонавӣ, пешниҳод аз ширкати меъмории ватанӣ бунёдкор сохтмон. иншооти мазкур дар маркази шаҳри ҳисор қомат афрохта, дар он инфраструктури зарурӣ дар асоси талаботи муосири меъморӣ бунёд гардида, беҳтарин шароити зиндагӣ фароҳам меояд. маҷмӯа бо шукӯҳу шаҳомати хоса бунёд шуда, дорои калонтарин маркази савдо бо масоҳати 10 000 метри мураббаъ, кӯдакистони замонавӣ, майдонча барои кӯдакон, таваққуфгоҳи дарунаву беруна ва гулгаштҳои зебою суҳбаткардаҳои барҳаво мебошад. биноҳои истиқоматӣ дорои пентхаус буда, ҷиҳати ҳаловат бурдан аз макони сарсабзу хӯрам ва хушбоду ҳаво мусоидат аст. обу рӯшноӣ, ки аз муҳимтарин унсурҳои зиндагист, дар ин биноҳо бо истифода аз системаи барқи офтобӣ пайваста таъмин хоҳад шуд. дару тирезаву лифти замонавӣ, ки бо захираи нерӯи барқ то 2 шабонарӯз кор мекунад, баёнгари сифату зиннати манзилҳои истиқоматист. аз хона то мактабу бозор бошад, як қадам роҳ аст. нарх ва тартиби харидорӣ ҳам қулай ва мутобиқ ба имконият мебошад. имкониятро аз даст надиҳед ва ба бунёдкор сохтмон ташриф биёред. ояндаи дурахшон инҷост. суроғаи мо шаҳри ҳисор, кӯчаи исмоилӣ сомонӣ 6. телефон барои тамос 106 28 10 10 106 29 10 10. бунёдкор сохтмон.